дарвоза кор хоҳад кард, фаъолият хоҳад кард. Ба ин тартиб бо садои уштаки Наврӯз Воҳидов рақобат аз маркази майдон шурӯъ гардид ва дар ҳуҷраи вар имрӯз роҳбар Яхназаров ба дохили ҷаримагоҳ кӯшишҳо зарба ва гол! Ба канори рости дарвозаи Қурбонали Бобоев ворид кард. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, пас ба дохили ҷаримагоҳ ва фурсат барои иҷоза ин корро дод Наврӯз Воҳидов. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои дастаи Сардор, як паси дигар, зарба ба самти дарвоза ва каме паҳлӯтар инҷо тоб аз партов ба дохили ҷаримагоҳ, як имконияти дигар ва инҷо Фатҳулло Олимзода. Раҳимов боз ҳам тӯба канори чап бурда мешавад. Имконияти идомаи ҳамла ҳаст, зарба ба самти дарвоза ва ин маротиб каме паҳлӯтар. Мехоҳанд ба ҳамла раванд бозигарони дастаи Шаҳри Турсунзода. Инҷо мавзуъи дораи бозигарони дастаи Сардор аст. Партофти Аҳмадҷоншоев ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи Некрӯз Зокиров. Бомир Комил Лукаев. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти навбатӣ ва аллакай равшан аст. Фатҳулло Олимзода, кӯшишҳои зарбаи Фатҳулло Олимзода, аммо рост набуд, инҷо нарасид. Ҷамшед Махсумов тӯбро мегирад, пас ба Алишер Раҳимов, як имконияти дигар барои дастаи Равшан. Фатҳулло Олимзода, зарбаи ва Қурбонали Бобоев. Муваффақ. Зарба ба самти дарвоза ва гол! Ин чӣ гуна гол буд? Мондагӣ мегирад ва бо пӯи рост ба канори рости ва Баҳруман Азимов ҳамчун нимиваргар ва ҳамлаварон инҷо фурсат барои дастаи Равшан ва ҳисоб боз ҳам тағйир меёбад. инҷо дар ғафлат монданд бозигарони ҷазобе диҳанд бозигарони дастаи Сардорро. касе набуд ки Милош Милановичро инҷо нигоҳ бидорад. бубинед рақобат идома дорад. Ҳоҷиакбар Узохов пас ба Абубакр Сулаймонов, имконият барои Некрӯз Зокиров ва рост ба самти дарвозабон зарба мезанад. инҷо бозигари дастаи Сардор. партов ба дохили ҷаримагоҳ, як ирсоли дигар, зарбаро дидем, аммо паҳлӯтар аз ва инчунин дастаҳои Истиқлол барои гартадаст панҷ ғалабагӣ доранд. Як зарбаи дигар аз ҷониби Некрӯз Зокиров. фурсати навбатӣ барои дастаи Сардор, зарбаи Шоҳин Аббосиён. Сардор аммо дастаи Равшан Қумалбаланд мушкил мешавад. Рақабаи дуюм тӯбро қабул кардан. партов ба дохили ҷаримагоҳ, имконият Раҷаббек хушвақт даст дод. фурсати хеле хуб барои Муҳаммадали Азизбоев. Як бар як бо дарвозабон мебарояд. Дарвозабонро фиреб дод, аммо наздики Алишер Раҳимов, гузариши хеле хуби ӯ, имконияти навбатӣ барои дастаи Равшан, фурсат ва пас ба Муҳаммадали Азизбоев. имконияти навбатӣ, зарба ва гол. боз ҳам ҳисоб тағйир меёбад ва билохира Муҳаммадали Азизбоев муваффақ гардид. ин бозигар дар ҳолати офсайд буд. ҳамин ҳолатро дар ҳуҷраи вар мавриди таҳлил, тафтиш ва баррасӣ қарор дода истоданд. ҳангоме ки тӯб ба Азизбоев ирсол карда шуд, дар ин ҳолат офсайд набуд. ва ин гол аст дӯстони азиз. чӣ гунае ки гуфтем, эҳтимолияти дар ҳолати офсайд вуҷуд доштани пас Иброҳим Зокиров ва Меҳрубон Каримов инҷо ба нафи Сардор зарбаи кунҷӣ кор мекунад, аммо довар иҷоза намедод анҷом бошад. вақт ҳам ба анҷом расид ва садои уштаки Наврӯз Воҳидовро ҳам шунидем. рақобати даври даҳум бозии аввали даври даҳуми Лигаи Олӣ бейни Исои Равшан ва Сардор бо натиҷаи 3-1 ба нафи соҳибони Кулобарена